муроҷиати ман ба он нафарҳое ки айни ҳол дар тоҷикистон ҳастанду мехоҳанд ки аз ҳамон ҷо истода дар Русия онлайн кор кунанд. Инчунин нафарҳое ки ҳоло дар бозорҳо кор мекунанду савдоашон бениҳоят паст рафта истодааст ва мехоҳанд ки савдои худро тариқи онлайн зиёд кунанд. Инчунин нафарҳое ки мехоҳанд ки без владжени корҳои онлайниро ёд гирифта ба монанди донишҷӯён ва нафарҳое ки ҳоло кори хуб надоранд, яъне тариқи онлайн интернет магазин кушоданд, аз Хитой бор гирифтанд ё ин ки бизнес карданд, ҳамаи аминро корҳои онлайнро ба пуррагӣ омӯзанд. мо рӯзи 15 декабр дар Кохи Суруш як вохӯрии бениҳоят калон ташкил кардага ҳастем ки бо командаи Алабум академия он ҷо биёед, маълумотҳои бештарро гиред. Ҳамагӣ 3 рӯз дигар имкон доред ки шумо худро номнавис кунед. Ҷойҳо ограничения дорад. Аз номи роҳнамо нависед, барои шумо 25 то 40% нархи билет скидка карда